סטודנטי עשבי עירב היינו מכרים מחשידה משאבה פרזונה امروز غریبی ده خبری توش ده ترسی خطاب قاب قاب که با دوریش خطاب قاب سابتیووز از студияи شهرام медиа вақафу барнаме гарда ҳамаи чи ай сар шава вақати фарзонам якҷо зиндагим дигар шава чӣ хел пеш якҷо будем даст ба даст будем мардмон пеши калхоз ё ки исор ба ҷои ва хурданмон мавате якҷо будем доштем орзуву умед мехостем якҷо бошем якҷо бинем бахти сафед ба хотири ту кадам билет да даст омад москва ҳамаш хотири ту буд карим ба ғарибӣ рава расидум шаҳри бегона ай ба гузаштак чанд рӯз зангиш задум машғулай тела дарун када хомӯш карим радои ту бас кун накун фикри бемане хозгорои кади ё чашмо зишидаго ташне дили тоқат накад карим занг зади то ташда да ҷавоб чӣ гуфтакта гап нишонат эмада бо хамид мехрамара бо бишин биқабсара да фикриш да ёб да бира чӣ хетоқа мондак мара рӯз ба рӯз ғам бисёр меша тоқа накунум ба ишам дигар нест ишқи аввалам на иш на дигаришам чӣ ба хиёнат кардӣ танҳо монди ту мара ба ёди ту мекунум айшав то саҳара бо натонистем якҷо бошем қисматам мебудай бо хирсандӣ надидем бахт насибо набудай мо якҷо нашидем якҷо шидарам наметонем то кай ба дури хидмотда диломо хам мемонем дигар ты ғамша нахир ты ура аёд бурор карим ты ғамша нахир фарзонат нестай сазовор ба и қадар сухтанат ба и қадар хубиёд вақти гап задан чӣ гуфт карим мара бурор аёд эва ё ба кадом сабаб ай гап занохие фарзона билята ҷавоб хапай гап занохие дихта бугу ки гапот фанда баъди гап ҷону баромад ку ки фотиҳа кадам хабари тую томад расида ҳарду гӯшум дили мату пора шид қариб ки барава ҳушум худ нақабидум гуфтум майлиш бишавай хушбахт баъди гапи гуфтаги хунда танам шид карахт тамом нуқтара мондум дилум да ишқ бошамур асалам рафтак зиндагии мара қатиш бур ишнамату чӣ додӣ фақат додӣ маъасол баъди ҳамун рӯз дигар шабо намебарам хоб рӯз ба рӯз ғам бисёр меша тоқа накунум ба ишам дигар нест ишқи аввалам на иш на дигаришам чӣ ба хиёнат кардӣ танҳо монди ту мара ба ёди ту мекунум айшав то саҳара мо натонистем якҷо бошем қисматам мебудай бо хирсандӣ надидем бахт насибо набудай мо якҷо нашидем якҷо шидарам наметонем то кай ба